Ассалому алейкум, духтарако. Ҳама каса хубен, нағзин. Подписчикои хушрӯи ма ипека тавусша бинем бори нав дар омадай. Аҷоибот хушрӯ. Нархошона бугум 350 сомон. Да ҳама ҷо 400 сомон духтаро. Дар сайти мо бошад арзон 350 сомон доставка дорем. Доставка ҳам ба шаҳрои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон ҳаст. И серишам хушрӯак будай. Бардови сери кабути электрик дора духтаро. И хушрӯгира бинен охе. 350 сомони. Не фиолетовишам, не обычный цвет. Нигоҳ кунед чӣ фасонакай. 350 сомон духтарако. И дига гул омада. Тамом шуд ай тоусо. Духтаро 4 расветка буда ай тоуси и пекомон. Айни гулои баргак амасай 350 сомон шудаге. Ҳама ҷудо аз қимати духтаро мо ҳам нархҳои пешнида шидагем ҳозирашда. Мо доллара нигоҳ намекунем. Ранги сирх. Вообще свет хушрӯи бад. Ҳозир не рангон нишон метавонем. Ина бо вай малина ва сери тёмни. Салатовый цвет. Анави кабота биёрем. Подписчикои намехеле ранги сёми президент. Ина ҳозирашда наличи ҳастай. Беҳад ранги хушрӯи каботи осмонии камтар бо се рангтараш. Бежевый цвет не президент. Ина духтарако. Бежевый тёмни, малина цвет. Ҳама ҳакаш хушрӯ бо нархи 350 сомон. Доставка дохили шаҳр платная духтаро. 20 сомон мебошад. И духтаро и шамлечка хушрӯака ёшона. Ёшона то 50 сола духтаро 50 сола алакай озхчон. Ранги 18 сола хушрӯак ина бинен. Хушрӯ нишон бите. Ни кабучам беҳад хушрӯ будай духтарако. Айсои гриб кам хифа мекунем биё. Духтаро и цвет шамлечка хушрӯакай аҷоиботи ман бирӯза. Фиолетовый тёмный.